дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. парлумон пазируфт салоҳияти нави ҳукумат барои бозпас гирифтани заминҳои додааш. қонуни нав то 600 сомони ҷарима барои бераҳмӣ нисбати саг, гурба, гов, буз, гӯсфанд ва мурғ. маоши баҳсбарангези Сурайё Қосимова агентии зидди коррупсия ӯро ҷарима баст. афзоиши якбораи гирифторони ковид дар пойтахти Қазоқистон. расонаҳои Эрон Иброҳим Раисӣ дар кишвар асри навро оғоз мекунад. азиз Маҳмад Каримзода, муовини якуми раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ зимни шарҳи тағйирот ба кодекс гуфт додани замин барои эҳтиёҷоти ғайрикишоварзӣ танҳо аз ҷониби ҳукумат амалӣ мешавад. дар ҳолати ҷудо намудани қитъаи замин барои эҳтиёҷоти ғайрикишоварзӣ қарори ҳукумати Тоҷикистон дар бораи гирифтан ва додани қитъаи замин қабул мешавад, гуфт ноиби раиси кумитаи идораи замин. ҳолатҳое ба вуҷуд меоянд ки қитъаи замини додашуда аз ҷониби шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ мувофиқи ва ё мақсади ҷудо кардашудаи қарори ҳукумати Тоҷикистон истифода намекардад. дар ин ҳолат зарурати беэътибор донистани қарор пайдо мешавад, изҳор дошт Каримзода. гарчанде қонунгузор додани қитъаи заминро ба салоҳияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор карда бошад ҳам қатъи ҳуқуқ ва бекор намудани қарорҳои ин мақомро муқаррар накардааст, навиштааст нашри Садои мардум аз қавли Каримзода. манбаъ афзуд ки бо назардошти ин ҳолатҳо ба моддаи 5 кодекси замини Тоҷикистон бандҳои б, в ва г илова карда мешаванд ки ба ҳукумат салоҳиятҳои зерин медиҳанд. б. эътибор донистани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи гирифтан ва додани қитъаи замин дар сурати тибқи таъиноти дар он пешбинишуда истифода нашудани қитъаи замин. в. ҳар сол тасдиқ намудани ҳисобот оид ба заминҳои мавҷуда, тақсимоти онҳо аз рӯи гурӯҳҳо, намудҳо ва замини истифодабарандагони ҷумҳурӣ. г. тасдиқ намудани натиҷаи ба ҳисобгирии давлатии масоҳати замин дар ҳудуди маъмурии шаҳру ноҳияҳо. маҷлиси намояндагони Тоҷикистон дар пайи баррасии лоиҳа тағйиру иловаҳо ба кодекси заминро ҷонибдорӣ ва тасвиб кард. пешниҳоди вакилон Рустам Латифзода, Рустам Шоҳмурод ва Ҷамшед Муртазозода барои роҳандозии муҷозоти афроди бераҳм нисбати ҳайвонҳо қабул гардида тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунӣ ворид шуданд. Баҳриддин Зиёӣ, вакили парлумон, зимни муаррифии тарҳ гуфт барои муносибати бераҳмона нисбат ба ҳайвонот ва паррандаҳо аз ҷумла ҳайвоноти бесоҳиб яъне мавриди шиканҷа, латукӯб, азобу уқубат қарор додан ё содир намудани ҳаракатҳои дигари зӯроварӣ ки боис ба маъюбӣ ё ҳалокати онҳо накардидааст ҷарима аз 3 то 5 нишондиҳанда ё худ аз 180 то 300 сомонӣ пешбинӣ шудааст. як нишондиҳанда дар Тоҷикистон баробари 60 сомонӣ мебошад. тибқи қисми дуюми моддаи 277 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои бераҳмӣ нисбат ба ҳайвонот ва паррандаҳо бо мақсади ғаразнок ба таври оммавӣ ё бо истифодаи интернет ки боиси маъюбӣ ё ҳалокати онҳо гардидааст ва ё дар ҳузури шахсони баръалу хурдсол содир шуда бошад, ҷарима ба андозаи аз 5 то 10 нишондиҳанда ё худ аз 300 то 600 сомонӣ таъин мешавад. Зиёӣ мегӯяд дар амалия ҳолатҳое буданд ки муносибатҳои бераҳмона нисбати ҳайвонот ки боиси маъюбӣ марг намешуданд беҷазо мемонданд. агентии зидди фасоди Тоҷикистон Сурайё Қосимоваро дар он айбдор кардааст ки дар шаҳри Кӯлоб зиндагӣ намекунад, аммо аз идораи фарҳанг моҳона мегирад. хабар додааст нашраи Пайк. манбаъ меафзояд ки Овозхон ин ҷаримаро пардохт намуд. дар матлаби нашркардаи Пайк аз ҷаримабандӣ шудани примаддонаи тоҷик интиқод шуда таъкид гардидааст ки Сурайё барои бахши фарҳанги минтақа хизматҳои зиёд мекунад. манбаъ аз қавли Аловуддин Абдуллоев, сардори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон дар бораи хизматҳои Сурайё навиштааст ки дар ҳама чорабиниҳои фарҳангии минтақа, шаҳр ва вилоят ҳозир аст. хоҳ рӯзи модар бошад, хоҳ ҷашни истиқлолият, хоҳ Наврӯз, Сурайё Қосимова ҳозир асту аз сидқи дил хизмат мекунад. Абдураҳим Одинаев, мудири бахши раёсати фарҳанги вилояти Хатлон, изҳор доштааст ки Сурайё Қосимоваро дар ҳар чорабине ки даъват мекунанд бе ягон чунучаро қабул мекунад. дар ҳоле ки дигар ҳунармандон барои иштирок дар як чорабини то 10,000 сомонӣ талаб мекунанд. Абай Сурайё бо ҳама ҳунари волояш аз ҳисоби худ меояд ва бепул хизмат мекунад. мо аз он кас миннат дорем. моҳонаи каме ки дар ин ҷо мегирифт маҳз барои ҳамин хизматҳояш буд, гуфтааст Одинаев.
давоми рӯзи гузашта дар ҷумҳурии Қазоқистон зиёда аз 1000 ҳолати нави гирифторӣ ба вируси корона сабт шудааст, хабар медиҳад Спутник Қазоқистон. Аз ин теъдод шумораи бештарини беморон ба пойтахти кишвар шаҳри Нурсултон рост меояд. Дар ин шаҳр давоми 24 соати гузашта 342 ҳолати нави суръятёбӣ сабт шудааст. ҳамин тавр дар ҷои дуюм шаҳри Алмато бо 121 бемор ва шаҳри Шимкент бо 42 ҳолати нав дар ҷои сеюм қарор гирифт. ёдорас мешавем ки ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Қирғизистон ду кишваре дар Осиёи марказӣ боқӣ мемонад ки ҳамоно аз афзоиши теъдоди гирифторони вируси корона хабар медиҳад. ҳарчанд эҳтимол дорад ки президенти нави Эрон роҳи ҳукумати қаблиро идома медиҳад, матбуоти маҳаллӣ ба кори ӯ хушбин аст. интихоботи президентӣ дар Эрон рӯзи ҷумъаи ҳафтаи гузашта баргузор гардид. Иброҳим Раисӣ 62% овозҳоро ба даст овард ва президенти Эрон эълон гардид. Дар интихобот 48% аҳолӣ ширкат варзиданд ки камтарин шумора дар интихоботи президентӣ пас аз эълони ҷумҳурии исломии Эрон дар соли 1979 мебошад. Тақрибан ҳамаи расонаҳо номзадии президентро содиқона қабул карданд. AFP шарҳи матбуоти Эронро тартиб додааст. Барои рӯзномаи муҳофизакори Рисолат интихоботи раисӣ таҷассумгари субҳи давраи нав будааст. Рӯзномаи Ҷавон мӯътақид аст ки интихоботи президентӣ бидуни мағлубият баргузор шуд ва аз қабли президент қайд кард ки ғолиби асосии интихобот шаҳрвандони Эрон мебошад. Сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. Хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.